дар ҷаласаи 43-юми конфронсияи генералии ЮНЕСКО ки 6 ноябри соли 2025 баргузор шуд, қатномаи муҳими устувонаи Куруш, эъломияи ибтидоии ҳуқуқи гуногунрангии фарҳангӣ қабул гардид. қатнома аҳамияти таърихӣ ва маънавии устувонаи Курушро ҳамчун яке аз аввалин санадҳои башардӯстона ки арзишҳои озодии виҷдон, эҳтиром ба гуногунрангии фарҳангӣ ва ҳамзистии осоиштаро тарғиб мекунад бозгӯ месозад. пешниҳоди ин санад аз ҷониби Тоҷикистон ва Эрон сурат гирифта, аз тарафи кишварҳои узви созмон ҷонибдорӣ карда шуд. барои таҳкими арзишҳои умумибашарӣ, рушди муколамаи тамаддунҳо ва густариши фаҳмиши байнифарҳангӣ иқдоми мазкур саҳми бузург мегузорад. ин эъломия ё маншури Куруши Кабир боиси сарфарозӣ, сарбаландӣ ва ифтихори мо фарзандону насли Куруши Кабир мебошад ки мо метавонем бо номи Куруш ифтихор намоем. эъломияи ҳуқуқи Куруши Кабир яке аз бузургтарин ёдгориҳои тамаддуни ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сиёсати фарҳангпарварона ва таърихшиносии худ нақши бузург дар эҳё ва тарғиби ин арзишҳои деринаи миллати тоҷик гузоштаанд. Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми давраи роҳбарии худ ҳамеша таъкид намуданд ки миллати тоҷик соҳиби таърихи бостонӣ ва фарҳанги ғанӣ аст. яке аз намунаҳои равшани ин таърих Куруши Кабир мебошад ки бо сиёсати одилона, инсондӯстона ва эъломияи машҳури худ ҷаҳонiyonро ба эҳтиром, озодӣ ва ҳамзистии осоишта даъват кардааст. дар замони истиқлолияти давлатӣ Тоҷикистон ба сиёсати ҳифзи мероси таърихӣ ва маънавии ниёгон аҳамияти хоса медиҳад. ин сиёсати дурандешона сабаб шуд ки арзишҳои монанди адолат, озодӣ ва баробарӣ ки Куруши Кабир дар эъломияи худ матраҳ карда буд, дар конститутсия ва сиёсати дохилии кишвар низ инъикос ёбанд. Эмомалӣ Раҳмон ин ғояҳоро бо маънии муосир эҳё карда, онҳоро ҳамчун пояи сулҳ, ваҳдат ва эҳтироми ҳуқуқи инсон дар ҷомеаи имрӯзӣ татбиқ намуданд. насли ҷавон аз гузаштагони бузурги хеш Куруши Кабир ва дорои бузург аз корнамоию давлатдории онҳо ибрат бигиранд. ба онҳо таърихи давлатдории онҳоро омӯзанд. ҳамчун вориси арзандаи Куруши Кабир дар замони навин дастовардҳои технологӣ, интернет ва дигар василаҳои иттилоотиро омӯзанд. бо номи миллати хеш ифтихор намоянд.